гурӯҳи кори вижа санҷиши биноҳои навсохту баландошонаро барои тобовар будан ба заминларза шурӯъ кардааст. мақомоти тоҷик ин тасмими худро баъд аз заминларзаи шадид дар Туркияву Сурия эълон карданд. солҳои ахир дар шаҳри Душанбе биноҳои баландошона қад афрохта симои пойтахти Тоҷикистонро ба куллӣ тағйир медиҳанд. тибқи нақшаи куллӣ ё ба истилоҳ геймплан бояд биноҳои 2, 3 ва ҳатто 4 ошона тахриб шуда ҷойи онҳоро биноҳои баландошона гиранд. сокинон аз санҷиши биноҳои навсохту баландошона дар шаҳр хушҳоланд, аммо мегӯянд беҳтар аст чунин тасмим қабл аз бунёди биноҳои навсохт гирифта шавад. аввал бояд биям бинан, ай назар бигзаронам, баъд иҷозат диҳанд. ё бисёре ҳамё ба хиёлум аки намедонам, мебинанд намебинанд, ира худо медонад. баъд мераванд дар назди ҳукумати шаҳр чӣ мекунанд ки мо ҳамин корора кардем. неки бояд ҳамина аз аввал ай фундамити ҳамин бояд бинанд, дида буроранд ки ҳамин мақсад ҳамин барои ҳамин 16 этаж чӣ мекунанд. давраи союз иҷоза намеданд, Тоҷикистон дар 16 этаж. оно яки бояд мутахассисое ки дар ин соҳа кор мекунанд, мақсад оилук мегиранд, бовари давлатанд, бояд биям бинанд. санҷиши баландошонаҳо дар 3 шаҳри Калон, Душанбеву Хуҷанд ва Бухтар сурат мегирад. ин тасмим дар ҳолест ки қаблан Низом Мирзозода, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмони Тоҷикистон дар аввали ҳамин моҳ гуфта буд, биноҳои Душанбе ба заминҷунбии 8.5 ва 9 балла тобоваранд. шаҳрвандон мегӯянд кори комиссияи вижа бояд шаффоф сурат бигирад, вагарна метавонад ҷони ҳазорон нафарро дар хатар гузорад. ҳар рӯза тафтишот бояд сохтмон дар гузаранд ки сохтмонҳои ҳозира ина бин қариб дар ҳар кадомаш қариб 1000 одам зиндагӣ мекунанд. хай агар ки нагзаронда бошанд, бояд дар оянда ягон ҳодиса ака худованд нишон нати агар ҷавобгар шаванд. ошонаи баланд шуда ино дига ҳеҷ кор кардан наметавонанд. таваккал ба худо мекунанд, мешинанд ба фикри. шикоятҳо аз сохтмони биноҳои баландошона ки баъзан бе риояи қоидаҳои сохтмон бунёд карда мешавад, зиёд ба гӯш мерасанд. аммо онҳое ки кор дар баландошонаҳои навсохтро таҷриба карданд, ба тобоварии биноҳо ба заминларза таъкид мекунанд. барои сохтани биноҳо аввал масолеҳҳои ҳам хориҷӣ ҳам ватанӣ истифода бурда мешавад. пешаи истифода бурдани масоле ҳамаи масолеҳо аз лаборатория гузаронда мешаванд. таркиби хок аввал санҷида мешавад, лаборатория қатӣ таркиби хок санҷида мешавад ки хок кадом намуд мешавад, вобаста ба хок баъд пешниҳод карда мешавад ки биноҳ чӣ намуд сохта мешавад. мақомот гуфтанд санҷиш бар асоси риояи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ гузаронида мешавад. дар навбати аввал ҳолати техникии биноҳо санҷида шуда, дар марҳилаи дуюм гурӯҳи таҳқиқотӣ сафарбар хоҳанд шуд. ин ба кадом хотир аст? ба он хотир аст ки бисёри биноҳои баландошонаи истиқоматӣ дар ошонаҳои якуму дуюму то ҳатто сеюмуш мағозаҳо, марказҳои маишӣ ҳамин чизо пешбинӣ шудагианд. баъзе соҳибкоро, баъзе соҳибмулкҳои ҳамун якум, дуюм, сеюм ошонаҳо ино баъзе конструксияҳоро мумкин даст расонданд дар ҳамин давраи истифодабарии бино. устувории ҳамин биноро ҳамин гурӯҳҳои кори як бори дига бод дида мебарояд ки оё ҳамун конструксияҳое ки дар давраи комиссияи қабул буданд ҳаваё ҳастанд ё нестанд, ягон дигаргунӣ шудааст ё нашудааст. мақомот мегӯянд муҳлати фаъолияти комиссия дарозмуддат хоҳад буд, аммо теъдоди биноҳои санҷидашаванда маълум нест. ҳамчунин мақомот нагуфтанд ки дар сурати ошкор гардидани камбудиҳо масъулини ширкати сохтмониро чӣ ҷазо хоҳанд дод. полигон дар кор ки хонаи серошона ақаллан каркасша бардошта як бор ҳамон зӯри ҳамон заминҷунбӣ мешаки истифода бурдан дар кор намекунанд камин кора. таҳлилгарон ин тасмими мақомотро ҷиддӣ намедонанд. онҳо мегӯянд дар сурати ошкор шудани камбудиҳо мақомот бояд сокинонро аз чунин биноҳо берун кунанд, вале дар шароити феълӣ таъмини онҳо бо манзили зист имконнопазир аст.